салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Нархтиҷи. Ассалому алайкум бародаро. Ина акай мо бо барои наворкунӣ омадай. Мо ҳамин чизое ки витринара нав кардагем, чизои бора нав кардагем, ҳамаро я аяла нишон метаҳем акаҷона. Ина ҳайтеко сар кунем. Марамад ина ҳайтеко якум сорт дорем. Нархошон 770 сомон. Размерои 2 ба 80, 2 ба 70, 2 ба 60 дорем. Чанд намуди ки модел якум сортанд. 1, 2 инамон рояд пролет на цветой серии молочный сиё, мақсад ана цветой бо ина хели дарахт, бо ина хели молочный, ина сафед сиё, ё ҳамашон якум сортанд. 770 сомон. Бо дуюм сортшам дорем акаҷон. Ина дуюм сорт сафед, и парангиш молочный, у парангиш сиёҳа ё дуюм сортан 650 сомон. Размер ҳаст барои баня, кухни, хона 80, 70, 60. Бо метонен дар дуруни 770 сомон фақат коробкаву абналичка дар дурунашон дохил мешавад. Ана шумо замок часпақат харидани бошен 870 сомон. У замок часпақаш бо отдельный. И дарои хайтек якум сорт, дуюм сорт дорем ака. Ина акаҷон дарои оҳаниё да омадем ака. Дарои оҳаниё ки легран 4 мегем, дурун берун оҳан 1 ба 2, 1500 сомон. Листошон аҷоиб. Инаишам листи 1:1, просто дурношон МДФ тахта дора дурношон 1150 сомон. Размери 1.92 размер вобаста шумо. Иёшам дарои оҳаниёи листои ғавз замокои оригинал стимул 1250 сомон, 1.90 ба 85. Дарои аҷоиб. Аиш ҳамун даре ки ҳамун буд. Анаиш даре 1 метра легран 2. Ана замокои аҷоиб. Дуруношон МДФ-ҳои сафед задагиян. Барш 1 метр. Нархошон 1300 сомон. Ана акаҷон дарои ду таваққа 1.20 ба 2. Листошон ғавз, МДФ-ҳои ғавз расистки вариант кардагияй. Ана чианд? Дуруношон МДФ-ҳои сафед дора, сиё дора, ҳар хелан. И дар 3300 сомон дора, 3000 дора, 2500 дора, 1800 сомон дора. Ҳамин модел нархошон ҳар хелай. Бале акаҷон, материалошон фарқ мекунад. Инаи дарои Россия фирмаи хелиам Легран мегоям, чиста ай Россия маҳсулоти ай Россия меён. И свети порошковшай, и свети матвишай. Нархошон 2500 сомон. Ана дуруношон сафед дора, дуруношон сиё дора. Ина мақсад дуруношон я бо сиёмка мекунем, саб сафедай. Ё дарои Россия упаковка пачка омадагиян. 2.5 ба 86 размерошон. Ана размерои ҳамун даро бисёрш 2 ба 90. Ду таваққаҳо 1.20 ба 2. Ина ака легран 4 листои 09 қати дуруношон. Ина хели вишнови свет. Ана беруношон коричневи сиё ҳам дора, 5 никел ҳама қоидави. Даре ки арзон бошаву бақувват боша. Мега ин ҳамин дара 950 сомон нархошон ака. Ба ина дара акаҷон дурун берун оҳан листои 1:1 замокои оригинал часпакош промой да профил варид кардагӣ. Даруншам оҳан, беруншам оҳан. Дар нархш 1500 сомон. Бо скидка мешава, либо намуд размер тайёр мекунем. Ина дари новинка овардагием бародар. Дари моҳтоб мега лазерный листо ба лазер қати буридагиян, листои 1:1 замокои оригинал чотка кардагиай. МДФ-ҳои ғавз либо намуд размер заказ мекунем. И размери стандарт 2 ба 90. Нархошон 1400 сомон. нархои ҳамидар 1400 сомон. Мохтаст. Ана и номишам моҳ мега, ина хели каҷала кардагиян. Инаиш иам лазерниай 1850 сомон. И дрезина. Ина дурмашон МДФ-ҳои сиё дадагиян, 3 замок доранд. Дрезинай 1800 сомон. Ба ина 1 кило
дарое ки баландиёшон баланд меустоо баланд 220 монагия 230 240 ҳар хел монагиян ку ин ҳам хел закас мекунем 250 мекунем 260 мекунем ин 220 90 ба 220 2100 сомон дуруношон мдфои сиё задагиян ана ака бо ана дарои инаи нав буромадагиян ку ина хели никелнаю хели қош кадагиян се замок дора свети матви 2 ба 90 1450 сомон дуруношон мдф се замок дора начной замокам дора ана ака анаму дарое ки арзони бақувват гуфтум легранчор 1950 сомон гуфтум ҳамра дурун берун оҳан ша ина берун шавай дуруншам оҳан дарун берун оҳан барои ҷои навесай опо ҳамашта иншалло тоқат мекардаги дара 1250 сом дурун берун оҳан ба ина акаҷон стимул свети матви дора свети чӣ дора коричневӣ дуруношон чианд мдфои сиёҳ дадагиян матви сиёҳ дадагиян ина мдфош нархошон 1300 сомон маҳкамшавиш умуман овоз надорад ранги растист ки маҳкам мешавад свети матви дора свети порошковӣ дора и ҳами дара 190 шай акаҷон свети 190 шай ина дар матви дар инамо ҳардуш ядарай и матви и порошковӣ матвира дуруношон сафедан матвира ана коричниша дуруношон сиёҳан ина сиёҳ дадаган нархошон ягай 1900 сомон листи 1-3 5 та никел дорад замокҳои оригинал и листҳои хеле бақувват қатиянд акаҷон ана бо дорем ина ай ҳами даре ки 1900 сома дар и 2100 сомона шай и расистки вариант профилошон хеле расистки кадагай ду резин дора дуруношон сафед дора дуруношон сиёҳ дора марама дидем дуруношон сафед дора бо сиёҳшам дора ду резинай овоз шав маҳкам шави шави умуман овоз надора байна охиронги дари мо 1200 сомона лазерни гули рамашка буровардагиян беруношон корични дора дакоша матвиша мезанем дуруношон мдфои сиёҳ нархошон 1150 сомон и яктаваққо акаҷон ина бучидан дарои тоҷикӣ ина акаҷон дарои O'zbekiston 3-4 намуд гил доранд размерои 1.95 ба 85 2.5 ба 85 даруншам охан беруншам охан дарои леген дарои O'zbekiston нархошон 1650 сомон инаи ду таваққое ки расисткиян светои матви дора порошковӣ дора дуруношон корични парични замока се замока нархошон 4000 сомон ина бародар дарои ковнида расидем и размерора уҷо бародар бисёри заказ кардагия уҷо медонанд и даро худаш чӣ хеле даранд худшон мефаҳманд иншаалло и даро бо мефаҳмонем листои ай ҳама листои ғавз замокҳои оригинал маҳкамшавии шафиш беҳад аҷоиб дуруношон мдф сафед кардагиян размер вобастаи шумо чанде ки размер дар кора мо аввалан мекунем метиҳем и дар ба масҷид заказ кардагиай 7400 сомон и дари падзаказ 240 ба 120 дари ковини сафед уна маромад ина ятаваққаш 25 баландиш 90 бараш абналичкои се полосати задагиян 4100 сомон нархошон 90 ба 25 ковини бо мешавад ду таваққашам заказ када бо метавонед ай ҳамин бо сафеша заказ када инашам ама дари O'zbekiston ака 25 ба 86 и гили дига шай ина сигнализация дора дидем анаму дарое ки 1800 сума уна дидем дар дурун 3100 ам хел дарора и 1800 сума шай листошон камтарак тунуктаракай нисбат ба у дарода арзонтаракай лекин дар аму бақувватиш ранги ҳавай монанд ина дарои ковни акаҷон и од нишон додам 2 ба 90 ҳавайра 2 ба 120 ду таваққа шай дуруношон мдфои сиёҳ дадагиян шишадор дарои ковни нархши и 6200 сомон нархои да ин ака дарои шипон эмал ҳозирам бисёр ва ҳам клиентое ки ҳам хонара сафед абой дадестиян ин ҳами дарора мезананд и дарои шипон 2 ба 80 ана шишагиш 1220 сомон нархшона ана бешишош чанд намуде ки гил доранд нархошон 1100 сомон дар дарини ин нархҳо фақат коробка обналичка дурунда медроя замок шаспақиш отдельно чанд намуде гил дора мо хеле классика бегилшам астай чанд намудай ана дарои сафед
размерашон 2 ба 80, 2 ба 70, 2 ба 60 тайёр дорем. Барои баня, кухни, ана хона, мехмонхона алдарашта. Чанд намуди гулош ҳаст, бешишагӣ, шишагиёш ҳаст. Ина ҳамун шишагиё ки 1250 сом гуфтам, ҳамура бо свети хеле гули сомонӣ мегӯям, иам шишагиай. Ҳам шишагӣ дора, ҳам бешишагӣ дора. Ина ёш ҳамун дарое ки эмала гуфтем, ҳавара каришниш и шипон ки холи худша, эмал нест, краска нест, и шипони холиай. Ана 60 кам дора, 70-80 дора. Чанд намуд гули свети иншалло омадагиай оли витрина мекунем. Ана нархҳои ё 980 сомон, қариби 1000 сомон, 980 сомон. Дар даруни нархҳо фақат коробкаву обналичкаш дар душ дохил мешавад. Ана акаҷон дарое ки тоза чӯ беларусский дар 1550 сомон. Ду намуд гул дора, ду намуд свет дора. И свети бугем хеле тёмни душай, анаиш свети камтар рӯшантаракша. Нархошон ҳамун нарх 1550 сомон. Тоза чӯ натурал чӯ айда акаҷон. Ина шишагии шипони шишагиёш. Нархошон 1150 сомон. Нархи дари шишагии шипон. Инаишам шишагиай 1150 сомон. Ана бо бародаро да як чиз дига фаҳмонда бигзаронам. Ҳамун дарое ки эмалай, дарои шипонай, дарои хайтекай, инам хеле чизам када айсои мо мешава мақсад. Ана иҷа чӣ дорем? Усто дорем. Шумо да мақсад устое ки шумо ҳастай нестай, ина мо даре ки шумо 980 сом мехарен, замока ҳисоб мекунем, часпака ҳисоб мекунем, даре такша парош ҳисоб мекунем. Инам хеле тайёр када доданам вазмош ҳастай. Чизо ки ай дастшон намеён, устоошон ба гада намегирад, мо да занг бизанаш, мо худмо тайёр када метием. Наша договор мекунем бародар. Ина ну типа ина тайёр када гем, ира тайёр када гем, ҳамон бори тайёр када метием. Либой дартона, хайтек, шипон, эмал тайёр каданша да ҳисоби мо аста иншалло тайёр када метием. Ина акаҷон дарои российски оҳаниё да гузаштем. Нархҳои и дарои российски оҳанӣ 2700 сомон. Баландиёшон 2.5 ба 86, 2.5 ба 96. Ина се замок дора, се резин дора, 2800 сомона. Инаёшон гулошона бинен, и бо гул тамоман дига хел гулай, гулои чиликаш мегӯян, ина хели ана никел неста, и лазерниай. Дороношон бешиша. Бон дари Европа акаҷон 4200 сомонай. Болош МДФ дора, и барои тай навеста мешава. Хеле офтоб бураса намешава, барои ки МДФ дора, тай навеста. Нарх 4200 сомон. Се замок дора, ина беруношон гули МДФ дора. Ира бо иншалло дар худ шава суратшонам дар WhatsApp тон мепартам. WhatsApp норем, оли иншалло ҳамаша мефаҳмонам бо. Инаишам дари 9 см 3200 сомон, деруношон МДФ Vega свет, беруношон коричневый свет задагиам. Инаишам акаҷон дари Европай, деруношон снежный ранги свети барф, ана дар 10 см, резин пезинч дора, замокои оригинал, МДФои антрасит, свети хеле кабутча монанд. Нархошон 4200 сомон. И дар ба дараҷаи олӣ. Бо обналичкаош, бо dabолоишка обналичкаи МДФ дора. Ушам бо мезанем барои тай навес. Ина дарои дутабақа, ҳамун дарое ки 3300 сомона, листои ғавз 240 ба 120, онаваш 220 ба 120. Нархҳои дар 3200 сомон. Ба ина акаҷон теризое ки 120 ба 130 роллер пласт, 3-4 намуд гул дорад, дуҳишавак, явшавак тайёрош 780, дутагаш 880. Заказ 550 сомон квадратш. Роллер пласт 15 сол кафолат дора акаҷон. Инаи свети коричневиш. Не акаҷон 150 сомон нархи ида қиматай, квадратиш ба заказ 650 сомон бо муомила дора. Квадрат. Итак тайёрош 950 сомон, 120 ба 130. Инаи свети сафедша, и свети коричневиша акаҷон. Ина теризое ки туркпласт, сифатои арзон 1 бар 80 дорем, 1 ба 1 дорем, 1 ба 120 дорем, 1 ба 130. Нархошон ҳар хела 300, 350, 380, 400, 1 ба 120, 400 сом, 1 дар 1 300 сом, 1 дар 80 300 сомон. Ё нархҳои арзон фақат тайёр, ё безаказ, фақат тайёр. Ина 1 дар 120 ака коричневый материал 780 сомон, гарантияш 15 сол кафолат. И 1 ба 120 оригинал
дору пору герметик охам ҳамаша задагӣ тайёр шуда. Ина ишам роллер плюс сафед 15 сол гарантиядор фортишкадор нархошон 850 сомон 120 дар 130 пад заказ 550 сом квадрат. Ина ака бо каришни ака дупара ҳуишавак фортишка ҳуишавак бо мешава амира ята байниш ёки амира ним паласаш мешава ё квадраташон 550 сом пад заказ 120 ба 130 тайёр дорем 1100 сом 1050 сом. Ина теризои ака арзон ба сифат хеле качсин кадагай арзон нарх 120 ба 130 стандарт размер беҳад бисёр дута ҳуишавак шакаҷон 600 сомон. Ина байни шуй мешавака 530 сомон 120 ба 140 дудараш 650 сомон 140 ба 120 ядараш 550 сомон. бо дорем 120 ба 120 1.5 ба 1.5 140 ба 140 1.5 ба 130 ана 1 дар 120 либой намуд размер дорем. иншалло да WhatsApp менависем мо ҳамаша нишон метиҳем. ин теризора ана дарои чӯбиёра самекун хитои шипон ана маса барои дуруни хона мезанем 450 сомон размери 2 ба 90 дора 1.90 ба 90 дора. иям 450 450 450 ана ин дарои эронӣ қати замокиш 500 сомон ида қати замок 500 сомон. инаишам 450 сом хитои анака инаиш эронӣ аму чи 500 смаку аму дига намуд гулшака ҷон бо ина омодан гирем ё дарои арзонакои тайёр ана мебарем сахтш мекунем 600 сомон 550 сомон ё нархҳои аму эронӣ дарои ламинатса. ина дарои расистки шипонои арзона нишон метиҳем. ана шипони сиёҳ гули байниш хеле тухм кадагиян нархошон 650 сомон замок памок дора коробкаошон коробкаи россиян коробкаи тоҷикӣ нест. инаи гул дора гули кулула дора моҳтоб ина гули сирхи хеле чӣ доранд ана тухм дора аму сирхша ба инаиш свети зардшай нархошон як нархан 630 сомон ана чӣ дорад замок дора коробка паробка дар худаш тайёр падкомплект мебарем сахтон мекунем размерои 70 80 90 дора. ана акаҷоно мо шуморо ҳамн чизе ки доштем ҳамаша нишон додем акаҷон бо метавонем ки шумо бо айда бо зиёдтар нишон битем ӯ дастурат иншалло ҳозир ман шумо номерро дига мезанам 909 33 76 76 номеро сохранен мекунен WhatsApp мебурад шумо як бор салом алейкум менависед шумо да автомат каталог мерава дуруни каталог дуроед чанд намуде ки дару тереза ҳаст дар дуруни каталогда ҳастай агар наёфтагитона бо ма шумо да промои хел чӣ мепартомад сурат мепартомад акаҷон ҳо бале бо саҳифаи инстаграм ҳастай дарҳо ва терезаҳо тиҷӣ бо инстаграм дорем именно WhatsApp да бисёр суратҳои бисёр дар WhatsApp акаҷон бизнес каталог акаҷон. ана адреси мо ноҳияи рӯдаки Ленинск район тахтабозор мегӯен амҷа бозори Иброҳимбек ана Нойман Абубакр акаҷон амҷа омада 24 магазин иншалло мебинем ай пеш бо чизе ки дар кортонай марамат биёен агар бачаҳои ай Россия гаштагиёда промои WhatsApp та сохранӣ кунам WhatsApp чачак кардам мегирем акаҷон. раҳмат саломат бошед ака. дӯстони азиз дар канал меҳмон бошӣ ҳатман зангулаш қати обуна шавиду я лайк қати дастгирӣ кунед. нархҳои ягон чи дар кор боша ба комментария нависед. ҳама вақт аз мо ҳаракат аз Аллоҳ баракат.